салому дуруди моро бипазиред тамошобинони ҳамешагии канали Шахтим. Якояки шумоёнро ба канал хушомадид гуфта барномаи имрӯзаи худро воқеан ҳам бо хабару гузоришҳои наву тоза ба саҳми шумо мерасонем. Мо ҳамеша кӯшиш ба харҷ медиҳем ки аввалин шуда хабарҳои наву тозаро ба саҳми шумоён расонида бошем. Пас бо канали мо буданро фаромӯш насозед. Мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳои рӯз. пешниҳод барои 1.5 сол кардани хизмати ҳарбӣ, ҷиҳати аз байн бурдани аблава. вазороти адлияи тоҷикистон мегӯяд ба қонуни хизмати ҳарбӣ тағйирот пешниҳод шудааст ки бар асоси он муҳлати хизмати ҳарбӣ дар кишвар аз 2 ба 1.5 сол кам карда мешавад. мақомот мегӯянд ин пешниҳод баъди мувофиқа бо вазорату идораҳо ба дастгоҳи иҷроии президент ирсол шудааст. дар гузашта бархе аз сомонаҳои ҷамъиятӣ пешниҳод карда буданд ки муҳлати хизмат дар артиш кам карда мешавад то ҳолатҳои даъвати иҷбории ҷавонон ба хизмати аскарӣ аз байн равад. абдуманон холиқзода, муовини аввали вазири адлияи тоҷикистон, рӯзи 7 феврал зимни нишасти хабарӣ гуфт: ҳадаф аз кам кардани муҳлати хизмати ҳарбӣ ҳарчи хубтар ҷалб кардани ҷавонон ба артиш ва аз байн бурдани аблава мебошад. лоиҳаи қонун ба дастгоҳи иҷроии президент равона карда шуда. дар мувофиқа ҳама вазорату идораҳо баъзе гуфтанд муҳлати хизматро 1 сола кунем, ҳозир ба 1.5 сол қарор додем, яъне ним сол кам кардан. дар лоиҳа пешбинӣ шудагӣ аст, гуфт Холиқзода. аммо муовини аввали вазири адлия гуфт тағйирот ба қонун хизмати алтернативӣ пешбинӣ нашудааст, ҳарчанд дар ин бора баҳсҳо зиёд аст. абдуманон Холиқзода гуфт шояд дар оянда Тоҷикистон таҷрибаи хизмати алтернативиро баррасӣ кунад. масъулини вазорати адлия мегӯянд кам кардани муҳлати хизмат дар артиш пешниҳоди вазорати дифоъ мебошад. мақомоти вазорати дифоъ дар ин бора то ҳол изҳори назар накарданд, аммо дар гузашта гуфта буданд ки мавзӯи кам кардани муҳлати хизматро меомӯзанд. баъзе аз сомонаҳо қаблан даъват карда буданд ки хидмат дар Тоҷикистон 1 сол таъин шавад ва ё ҳар касе имкони хидматро надорад ба буҷа расман пул супорад. муҳлати ҳатмии 2 солаи хидмат дар сафи нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон аз муқарраротест ки замони шӯравӣ омадааст. масъалаи кам кардани муҳлати хизмат дар артиш беш аз 5 сол аст ки идома дорад. дар гузашта мақомот гуфта буданд мавзӯъро меомӯзанд. фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ мегӯянд кам кардани муҳлати хизмат дар артиш дар сурати иҷро шудан яке аз ислоҳотҳои муҳим хоҳад буд. Дилафроз Самадова, намояндаи созмони дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ, рӯзи 7 феврал дар суҳбат ба радио Озодӣ гуфт коҳиш додани муҳлати хизмати сарбозон боиси пешгирӣ аз дедавшина дар артиш мешавад, чун ба гуфтаи хонум Самадова амалҳои ғайриоинномавӣ ё дедавшина бештар миёни навдаватшудагон ва сарбозони собиқадор сар мезанад. кам кардани муҳлати хизмат яке аз тавсияҳои мо аст ки ҳамасола пешниҳод мешавад. ин кор на танҳо барои паст кардани сатҳи дедавшина, балки барои пайдо шудани шавқ барои хизмат кардан мусоидат мекунад, таъкид мекунад Дилафроз Самадова. ин фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ афзуд ба ҷуз аз коҳиш додани муҳлати хизмат бояд хизмати алтернативӣ низ ҷорӣ шавад. ин намуд хизмат ба гуфтаи Дилафроз Самадова бештар барои онҳое зарур аст ки бар асоси эътиқоди динии худ дар артиш хизмат карда наметавонанд. хидмати алтернативӣ ин аст ки ба ҷои 2 соли хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ҷавонони синни даъват ба кор дар сохторҳои иҷтимоии кишвар мисли хонаи пиронсолон, кӯдакистон ё бемористонҳо ҷалб мешаванд ва ҳиссаи муайяни дастмузди худро барои таъмини молӣ аксаран ба вазорати дифоъ месупоранд. дар Тоҷикистон даъват ба хизмат дар артиш соли 2 бор баҳору тӯйрамоҳ сурат мегирад ва дар ҳар даъват аз 15 то 16 ҳазор ҷавонон аз 18 то 27 сола ба хизмати ҳатмии аскарӣ ҷалб мешаванд. бинобар иттилои расмӣ теъдоди афроди синни даъватӣ дар кишвар беш аз 600 ҳазор нафар ҳисоб шудааст ки 150 ҳазор нафари ин аз шумора аз хидмати артиш озод ҳастанд. хуб тамошобинони азиз, инак расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. агар воқеан ҳам хабару гузоришҳои мо барои шумо аввалин буданду писанд омаданд, пас гузоштани лайкро ба хабарҳо фаромӯш насозед. то барномаҳои дигар шоду фирӯз бошед.